Переводите деньги в Узбекистан на карту Uzcard и Humo с помощью приложения DC Next. Так, Марко Поло. Zo'r aka energetikash. Bahor bu quvvatlashadi. Kim ini? Alo. Алло, ассалому, Хусрав ака, назми шумо, дурустми шумо? Va alaykum assalom. Ман келини Санҷарҷон, ошнота ҳайко? Зани Санҷар, ҳа. Шумо назми келин, дурустми? Худто назми? Ҳа, наз, раҳмат. Ман якта чиза мепурсидагиде. Бемалол гап занед. Дина расо бевақт омданде, гуҷонда будид гу? Хони ҳамон ошном Хусраванда будам гуфтанд. Ҳа, Дина Санҷар бевақт рафт? Ҳа, бевақт омда. Ҳа, пеши ман буд ҳаққонӣ ҳам. Чо кардтон то ин вақта? Мо вай футбол дидем, футбол. Футбол ме? Ҳа, футбол дида шидим гӯед, расо бозӣ нақс шуд. Футбол то 5 саҳара будастми, а? То 5 саҳара? Ҳа, то 5 саҳара футбол мебинад ме одам. Вай, ничья шуд, гӯед келин. Ничья шавад, вай дополнительное время додаам мегирад ку. Ва судяам вақташ васеъ будаст, гӯед дополнительное время додаам гирифт, додаам гирифт. Соат 5 саҳар шуд, рафт, бехабар мондем. То 5 саҳара шидим де. Набошад вай гарданашонада кавут кавут изо акҷо? Гарданаш би синекошай? Ҳа, кавут изо ҳай. Футбол бинад одам ҳама хеме из пайдо мекунад ме? Гарданаш би синяк? Ҳа, гарданаш би синека вая вай вай гӯед, вай ҳамин моментҳои зӯри футбол ба гӯед, хобаш бурда монде гӯед. Хобаш бурда монд, голҳои пропускать накунад гуфта, ман вай хез гол шудааст, хез гол шудааст, як хел чимди кардам, чинди кардам гарданаша. Ҳамон синяк шуда монд. Точно шумо медидед? Ҳаққонем хеле, хавотир нашавед. Не, не, ҳар хел o'й накунед, ҳар хел o'й накунед. Ҳа, майлаш набошад, мебахшид агар зиқ кардагӣ бошам. Хуб, хуб, майлаш, хуб. Барои ошно чизеҳое намегӯям. Марази Санҷар бо мана пас давид сарте. Е, занак, ина бин. Ҳа? Та компания будааст? Ҳа. Амонат Карго. Ҳа. А Москва Тоҷикистонро бор меовардаст. Ҳа. Худат заказ кунӣ ҳам любой интернет магазини Россия ба оварда медодааст. То таги дара. Ҳа? Бо чанд пул гӯ? Чанд пул? 1 килош 40 рубл. Е, чӣ хел зӯрдаст. Акон ба тен карданда, акоран дадош? Ҳа, ягон чи фисона да? Ҳа. Ҳа, шуторе мегӯем, на сахт кирмонӣ. Чи? Ҳа, дадош, чо кард? Чӯ зиқ? Чӣ мешадӣ? Дадош? Дадош, чӯ зиқ шудоси, чо кард? Е, занак, инҷо якта информатсия хондам. Ҳа. Ҳам ба зиқ шудосиям. Зеба? Моро Ҳа. 25 сол умр медидааст, халос. Ҳамин биём одам зиқ мешад ме. Ҳам мурдаст, мурдаст де. Я, а вақташ биёд ҳама мемурад. Е, майла шу занак, ту 24 буброндию. 1 сол вақтат мон ҳамин сер намешими, хавотир шудасам, таноб кун. Э, дадош, омдидми ассалом? Занак, иштангир, иштангир. Как раз шумо аба дакор будид, якта гапи зарурам буд. Ҳамин ақолинҳои форсаку, охи гилеми хушрӯ дидам, ҳам ту пул тид, ман нахарам, ягон кас нахарад, ина бини. Кане? Ман аба бини чӣ хел хушрӯ дадош. Бу харда намонад ягон кас. Тез пул тид? Ин качествоаш зӯр ми? Ганда зӯр дадош. Ҳам ту Душанбе ситим, ҳам ту пул патоед, ман тез харам дадош. Ин Душанбе набудасу? Ҳава як рӯз мебиё. Доставка шайме? Ҳа, бит пул тид дадош. Гӯш кун, мезанам. Ҳам ту аҳкор омадан пул дид, пул дид намекунад де одам. Аввал пурс, монда нашудид мегӯ, коратон чӣ хел шуд гӯ, ягон чиз хӯрдидми обед беш гӯ, гушна неми шумо гуфта пурс, ягон авқот биёрам мегӯ гуфта пурс. Сони вай пул тид гӯ. Ҳам ту биё пул тид, пул тид накун ман бохӣ. Фаҳмидими? Да, чой дам кун. Ҳа, додаш, наз омдидми? Ҳа, раҳмат. Шуд. Назми ту? Ҳа, ман наз. Назми шумо, додаш? Ҳа, раҳмат. Рӯзатон наз гузаштми? Коратон наз гузаштми? Обед кардидми? Ҳа, обед кардем. Ужин кардидми? Дилтон серми ё гушнами? Сали гушна. Шуд, ман ақол мебарам. Акун пул тид, ман ақолинҳои форс гилем заказ кунам, додаш. О, сар кардем мезанад. Ҳа, дина пеш аз пул пустан ҳамина гӯ гуфтид. Ман ҳамеша нависта гифтам, гуфтам. Акун, додаш, пула тид ман ба. Ман вай гилемҳоро заказ кунам ақолинҳои форс. Ҳа, ту ойлик гифтид ме, гуфта напурсидӣ ку? Ойлик гифтид ме? Нагуфтид ку дина? Э, занак, бе ин намешавад. Пага биё. Ҳозир авқота каш рафта. Вақта ёфти озӣ фӯш шуданата. Аку ман чо мекунам? Ман чӣ хел дам кунам аку? Ассалом ака. Ва алайкум ассалом. Шумо манзилед? Назми шумо, дурустми шумо? Ҳамин гӯйдими мобайни кӯчу ҳамин вайда шу фӯш шудем, чӣ хел дам кунем? Ёрдам тиҳед. Дуруст кетиямми? Ҳа. Вай неми, шавҳартон телефон кунед, омду хушон кунам, бо ман кунам, рашк кида ҷанҷол нашавад. Телефон кардам охе. Аз шаҳр берунанда ва ёде. Хел бошад, запаска ҳайми? Ҳай, ва ёвиям телефон кунам, ошноошон ки отдых биб рафтианде ҳозир ба. Намедонам ман чо кунам аку. Запаска отдых б? Че, баллона гуфтосиям ма. Запасной баллон ҳайми? Намедонам, будаги синҷа ҳай. Багажа кушоед. Транспортная компания «Амонат Карго» доставит вашу посылку из Москвы во все регионы Таджикистана быстро и по самой низкой цене. Отправляйте ваши посылки, не выходя из дома. Вывоз груза бесплатный. Мой выбор – «Амонат Логистикс».